саволи рақами 9. таври шумо аз таърих медонед баъзан дар тӯли таърих ҳаводиси ё рӯйдодҳои гуногун мешуд ки боиси он мешуд баъзе чизҳоро манъ кунанд ё хуб аз баҳри баъзе чизҳо бигзаранд. ба ин монанд соли 1941 ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо назардошти ҳолати ҷангӣ ва кам будани резин доштани он чизро манъ карда буд. яъне ки ҳамон гурӯҳе ки аслан истифода бояд мебурданд он чиро ҳамроҳ бояд медоштанд ё ки бо худ медоштанд ё дар он таҷҳизоте ки дар ихтиёршон аст ҳамон чи ҳаст хуб манъ карда буданд. яъне мегуфтанд ки он чиз бояд набошад ба хотире ки резин дигар бо мақсадҳои дигар истифода мешуд. ин соли 1941 буд ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо назардошти ҳолати ҷангӣ ва кам будани резин доштани он чиро манъ мекунад. чиро гап дар бораи чӣ меравад? марҳамат. ҳамон вақт манъ шуда буд занҳо ба ҷои ҳамон хатташон фломастер ки дар поишон хат мекашиданд. аз давраи Остап Бендер мошин масъ буд. Генри Форд ки биромад аз 906 ҳар як одами амин синфи меёна мумкин запаска бошад. Даруст. фалони запаска. балони эҳтиётӣ. чархи эҳтиётӣ. бӯй бо фикр кунам чанд чизо дигар шудаш мумкин аст. ҳадреди тӯб шудаш мумкин аст. хеле тӯб одатан чарми тасма тасмаи резини резини бешкин резини асосан чархҳои эҳтиётӣ мешаванд. бо чизо резини аст. чарх ҳама амуди чархи эҳтиётӣ ё бо чиз вариантҳо ҳаст. Каблук. каблук пластмасса резина не. хуб як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат ризо ки ҷавоб медиҳад ё худатон? хуб ман худам ҷавоб медиҳам. мо ба хулоса омадем ки ин чархи эҳтиётии мошин мебошад. чархи вақте гуфтам мардҳо дигар мардҳо мошини бисёр тавъаманд не? бале. хуб чӣ гӯям акунам? ҷавоб дуруст аст мегӯем. чархи